салом алейкум дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ ба хайру шодӣ бошад. Тамоми шахсоне ки маро тамошо карда истодаед, фирӯз ҳастам дар ихтиёри шумо ва шумо имрӯз дар канали Фирӯз FL қарор доред. Ва мавзӯи имрӯзае ки дӯстони азиз ман мехоҳам барои шумо каме суҳбат намоям, ин қисме аз ана ҳамон ассортименти маҳсулотҳои ширкати Faberlic-ро барои шумо мехоҳам нишон диҳам ки бисёре вақт мо ҳам хеле гап мезанем ки шумо маҳсулотҳоеро истифода мебаред ки аз Faberlic харидорӣ мекунед ки ҳар рӯз истифода мебаред. бисёре аз одамон ҳамин чиза бовар намекунанд ва ман мехоҳам ҳозир ҳамин рӯз барои шумо якчанд намуд маҳсулотро нишон диҳам ки бе ин маҳсулотҳо масалан зиндагиро пеш бурда намешавад, яъне ҳамин маҳсулотҳоро агар истифода набарем намешавад. ва тамоми шахсоне ки мехоҳанд ки ана ҳамин гуна маҳсулотҳоро бо нархи 20% тахфиф дар номи худашон фармоиш диҳанд, дар поён мо рақамҳои телефонмонро мемонем, метавонем ки дар WhatsApp нависед, мо шумо дар аъзо мекунем, личный кабинет мекушоем ва шумо аз ин тараф пас метавонед ки дар номи худатон маҳсулотҳоро фармоиш диҳед. биёед шурӯъ мекунем дӯстони азиз ва мебинем ки маҳсулотҳои Faberlic чӣ гуна маҳсулотҳо ҳастанд ва барои чӣ истифода бурда мешаванд. сар мекунем. ина дӯстони азиз шурӯъ менамоем. бинед дар Faberlic ҳатто шона низ ҳаст барои мӯи сара шона кардан. бинед якчанд намуд собун, ина якта, дута, сета, чорта собунои ручная доработка дорад ки ҳар намуд вкускати аст, бениҳоят запахҳои хуб доранд. инҷа ман якчанд намудша мондам, ҳамин як 12 ё ки 15 намуд танҳо собун аст Faberlic бо нархҳои гуногун. ман креми дӯстдоштаи зима барои даст, барои рӯ, барои тамоми бадан. бисёри одамо ҳамин зимаро мепурсанд. мана формати наваш бар омадааст, метавонед ки барои худатон фармоиш диҳед дӯстони азиз. мана дар Faberlic бинед ҳатто полотенца низ ҳаст барои тамоми одамоне ки масалан мехоҳанд ки гиран истифода баранд. ҳамин чизе ки гуфтам ки аз мағоза мехаред, ҳамин чизо Faberlic ҳаст. ин полотенца ҳаст барои даст фохкунӣ, бо ҳаст полотенца барои рӯ пок кардан ва боз ҳаст полотенца барои тамоми бадан. ҳар намуд ранг мешаванд ва ҳар намуд боз размер доранд ба худашон. ина дӯстони азиз жидкая мила барои шустани даст, барои шустани пасуда низ истифода мебаранд. ҳамира дар кухни ва барои шустани меваҳо метавонем ки хел гиред истифода баред. ман як намудша барои шумо нишон дода истодам. боз якчанд намудҳои дигараш низ ҳаст, ҳамин вобаста ба вкуси шумо. ва боз ҳаст дар ширкати Faberlic дӯстони азиз ана ҳамин хел консентрированный стиральный порошок ки ҳам барои мошинаҳои ҷомашӯӣ истифода бурда мешавад ва ҳам барои шахсоне ки ба дасташон мешӯянд. бинед ин 800 грамм вазн дорад, лекин ҷавоби 3 килограмм медиҳад. барои чӣ? барои ки ин маҳсулот консентрированный аст, яъне ҳаҷми камаш эффекти калон медиҳад ва шумо метавонед ки гиред як бор истифода баред, чӣ хел либосои шуморо тоза мекунад, худатон дар ҳайрат мемонед. бинед дӯстони азиз дар Faberlic боз ҳаст маҳсулотҳое ки барои душ кардан аст, гел я душа. ин маҳсулотҳоро сига бениҳоят зиёд аст, намудошон, вкусошон, ҳар як шахсият вобаста ба ҳамон вкусе ки вай дар махкул аст мегирад истифода мебарад. ин гел я душ аз серияи Botanica. боз ҳаст ҳамин хел шампунҳо аз серияи Botanica, метавонед ки истифода баред. шампунҳои Botanica низ бениҳоят зиёд ҳастанд, қариб 10 намуд ҳастанд ва вобаста ба ана ҳамон намуди мӯи сар ҳар як аз гирифта истифода мебарад. боз як намуд шампуни олие ки шахсан ман худам истифода мебарам, шампун аз серияи Love аст барои тамоми оила. метавонед ки истифода баред, запахи бениҳоят хуб дорад, мӯи сарро бениҳоят фоидаи зуд мекунад. ин аз шерсти ланалин меган, аз шерсти гӯспандо тайёр мешавад. ва боз дӯстони азиз мехоҳам барои шумо ина ин чизои хушшудият нишон диҳам. ино чи аст? ё мачалка барои шустани бадан. якчанд намуд аст, ҳар якташ запахи хуб дорад, ҳар хела дорад ва боз аҳамият диҳед дар дарунаш ин хел собунча доранд. метавонед ки гиред истифода баред, яъне барои гигиенаи шахсӣ маҳсулотҳои бениҳоят олия аст ки шумо аввалин дараҷа барои мо шумо дӯстони азиз саломатии худамон муҳим аст, метавонем гирифта истифода барем. ва боз бинед дӯстони азиз маҳсулоти дӯстдоштаи тамоми мардуми Тоҷикистон ва тамоми мардуми Faberlic. средства для чистки плит и духов меган. ира бисёре аз мо духовкашӯяк мегим, ина меяд дегу духовкашӯяк мегим, ина меяд бениҳоят зиёд ана ҳамон дегу табақи мо агар мисол сиёҳ шуда бошанд ё бениҳоят зиёд ҷазири дар худашон гирифтагӣ бошанд, ҳамин бениҳоят дар сатҳи олӣ тоза мекунад ва шумо метавонед ки гирифта истифода баред. ва боз як средство дига аст, спрей для очищения стёкол и зеркал. ин спрей олия аст, инам ҳаҷми камаш эффекти калон медиҳад ва боз ба худаш ҳамин салфетка дорад, таки салфеткаш метавонед гиред истифода баред ва хонаву дари худатонро катбоноб шахсоне ки масалан тозагиро бисёр дӯст медоред гирифта истифода баред. яъне хеле дӯстони азиз маҳсулотҳои Faberlic бениҳоят зиёд ҳастанд. имрӯз ман барои шумо як 10 намудаша нишон додам ва насиб карда бошад дар роликҳои баъдӣ боз барои шумо якчанд намуд маҳсулотҳои дигарро низ нишон медиҳем. оҳиста ба ассортименти тамоми ширкати Faberlic шуморо шинос мекунем ва мехоҳам барои шумо хотиррасон кунам ки Faberlic зиёда аз 10 000 намуд ассортимент дошт, яъне намуди маҳсулот истеҳсол мекард ва ин сол боз ғайр аз он ки ширкати биосии французскиро харид, боз ширкати чистатаро низ харид. ана акнун дар рӯзҳои наздик, дар каталогҳои наздик бо маҳсулотҳои ширкати Faberlic боз маҳсулотҳои ширкати чистата дохил мешаванд ва шумо низ метавонед ки гирифта истифода баред. саломату сарбаланд бошед. барои ҳамкорӣ кардан дар ҳамин рақамҳои ки дар зер мемонем менависед. ба ҳаматон бурборӣ муваффақият баракати коро хон ҳастам.